пешроз мегирем дастаҳоро ба дар баробари албатта мухлисони холмурод Абдусаломов Ғайрат Рӯзибоев ба ӯ кӯмак мекунанд аз ӯ канор ва ин гуна пешгӯӣ мешавад ин даста ва ҳайати садошаки довари марказ ҳам баланд гардид ва аз маркази майдон дастаҳо рақобатро байни ҳам Холмуродов рақами 6 Вафо Ахоманиши ҳуҷуми аввалинро мебинем ҷон Сангинбоев Рустам Хуҷаев сармураббӣ партов ба ҷаримагоҳ фурсат буд майдон моҷи навбатии ҳуҷуми дастаи Ҳолбукро мебинем боз як ирсоли дигар ин зарбаам буда тува дар лаҳза вале Ҳолбук фишорро бештар мекунад Ҳолбук талоши зиёдтар дорад зарбаи навбатӣ хеле ҳам хавфнок ирсоли ӯ ба ҷаримагоҳ барои дарвозабони Хуҷанд бисёр мушкил шуд зарбаи навбатӣ ва метавонист он ҷо ҳатто партов ба ҷаримагоҳ зарба бу сар ҳолати хавфнок ирсол ба ҷаримагоҳ зарба бу сар ва ту валакай дар дохили дарвозаи Ҳолбук аст Хуҷанд саҳнаи такрорро мебинем ирсол буд ба ҷаримагоҳ бу сар зарба зад бале Хуҷаев интизор аст ки шогирдони ӯ хато накунад имконият барои бозингарони Ҳолбук зарба ва гол бале туп дар дохили дарвозаи дастаи Хуҷанд аст ва барои ин даста ҳоло дар ин рақобат бисёр ҳолати хавфнок буд дар пеши дарвозаи дастаи Ҳолбук дар яке аз гӯшаҳои ин варзишгоҳ мухлисони Хуҷанд низ бисёр хуб боло сурат мегиранд ва ҷараён доранд Сканян ирсоли ӯ зарбаи навбатӣ ва бисёр ҳам хавфнок вайрон мешавад ё не дувар иҷоза медиҳад ки бозӣ идома биёбад садоштаки худро баланд накард Сканян дар дохили ҷаримагоҳ як касро фиреб дод пас ба марказ партов ба ҷаримагоҳ иштибоҳи дарвозабон аз мавқеи худ берун омад Сафаралӣ Каримов партоби топдори ӯ ба ҷаримагоҳ дарвозабони Хуҷанд Шонпол ирсол ба ҷаримагоҳ ҳуҷуми навбатии дастаи Ҳолбук аз канори чап ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон ба миён зиёд мешавад Сердюк инҷо мехоҳад ки доварро боз дорад аммо на Давид Маутор аз ҳамин ҷо барои задани зарба буд партов ба дохили ҷаримагоҳ имконият метавонад барои Сафаралӣ Каримов ба миён биёяд зарбаи сахти ӯ Сергей ирсоли ӯ ба маркази ҷаримагоҳ фурсат барои Сердюк аммо дасту халос ҳуҷуми навбатии дастаи Хуҷанд Сергей гузариши ӯ аз ду нафар бисёр амолӣ ва дар дохили ҷаримагоҳ қарор дорад паси ӯ зарба ва гол офсайд гуфта намешавад дар ин вазъият ва вақте ки омад пас дод биёед бубинем бу як ҳаракати дуюм ва ин ҳам ҳаракати сеюм аз миёни пойҳои паси ӯро мебинем метавонад аз ин ҷо ирсол ба дохили ҷаримагоҳ шавад ҳатто фурсат барои задани зарба ҳам ҳаст ва дифоъгар бармегардонад тӯбро идомаи ҳуҷуми дастаи Ҳолбук зарба аз масофаи дур техникӣ ба дастаи Хуҷанд доданд ва Ҳолбук ҳамчун дастаи ғолиб муайян гардидааст партоби навбатӣ ба ҷаримагоҳ ҷаиши бисёр метавонист ин ҷаиши зебо бошад не дигар фурсате нест ва садоштаки довари марказ баланд мешавад Хуҷанд дар шаҳри Кӯлоб бо ҳисоби 1-2 пирӯзӣ ба даст меорад бо мо тамошо кардед Иномиддин Аҳмадзод бо ҷамъи ҳамкорон техника ҳамин гузоришро барои шумо пешниҳод кардем то дидорҳои дигар хайр